саволи дигаре ки омадааст, бо як писар мега бо тариқи телефон шинос шудам. ӯ дар муҳоҷират аст ва ман гуфт ки ин хел гап мезанем гунаҳгор мешавем. бо тариқи телефон никоҳ кардем. як шоҳидам доштем. оё никоҳи мо дуруст шуд ё на? никоҳ бо тариқи телефон, бародарону хоҳарони азиз, дуруст намешавад. ҳоло он ки дар инҷа боз шумо як шоҳид доштед. барои дуруст шудани никоҳ ду шоҳид даркор. аз ин лиҳоз агар ҳар як духтар ва ҳар як писаре ки вақте ки маслиҳатҳо мешавад ки инҳо дар оянда зану шавҳар мешаванд, акӯ зарурате надорад ки шумо бо телефон бо якдигар суҳбатҳо дошта бошед. иншоалло ки ҳам якдигара ки диден, якдигара ки мефаҳмед, якдигара ки мешиносен, тариқи тозаву поку хубуш ҳамин аст ки омада бо якдигар як бор аз наздик мақсад дар хонаи духтардор, хоб дар назди бигем маҳрамош шумо якдигара мебинед, шарту шароити якдигара маслиҳат мекунед ва иншоалло баъд туитона мекунед, бо ҳамин зиндагитона мекунед. пештар ин маслиҳатҳову ин гапзаданиҳову ин вохӯриҳо барои хайри шумо нест. хоҳар додари азиз, барои ҳеҷ кас намедонад ки пагоҳ ба сари яке айб шумо чӣ омаданӣ аст. оё ин кори шумо дар минбаъд мешавад ё намешавад. аз ин лиҳоз яъне бадномӣ ҳам барои духтардор ҳам барои бачадор мешавад. барои ин якумуш никоҳи бо телефон нест, дуюмуш дар ҳузури як одам никоҳ ҳам намешавад, сеюм ки ин кора ҳеҷ вақтам накунен, зеро ин кор кори оддиву ҳазлу шӯхӣ нест. ин кор бисёр кори ҷиддӣ аст ва ҳаракат кунед ки зиндагитона аз ибтидо бо ҳалолу бо фармудои худо оғоз кунед то дар зиндагиҳотон шумо баракат